Идораи додситонии федералии Олмон рӯзи 9 май хабар дод, ки дар робита бо тарҳрезии ҳамла ба сиёсатмадорони тарафдори муҳоҷират муттаҳами сеюм боздошт шуд. Идораи додситонӣ мегӯяд, ки боздоштшуда шаҳрванди 27-солаи Олмон Максимилиан Т будааст. Фарди муттаҳам ба таври ҷиддӣ бо он айбдор мешавад, ки аз рӯи ақидаҳои ифротии ростгаро бар зидди давлат амалҳои хушунатбор тарҳрезӣ карда, онро ҳамроҳ бо Франко А ва Матиас Ф, ки моҳи апрел дастгир шуданд, иҷро карданӣ буд. Бар пояи маълумоти мо, ҳамларо мебоист Франко А иҷро мекард. Ба қавли мақомот, ин се нафар мехостанд ҳамлаҳоро тавре ба роҳ монанд, ки мардум онҳоро ҳамчун амали террористии исломиҳои тундрав қабул кунад, ки дар Олмон паноҳанда шуданд. Бар пояи маълумоти мо, ҳамларо мебоист Франко А иҷро мекард. Бо ин ҳадаф ӯ худро ҳамчун паноҳҷӯ аз Сурия сабти ном карда буд. Се муттаҳам умед доштанд, ки бо ин амал паноҳҷӯён масъули ҳамла номида хоҳанд шуд. Ин аст маълумоте, ки мо дар ихтиёр дорем. Тибқи иттилои хабаргузориҳо, Максимилиан Т дар шаҳри Кели ҷануби ғарбии Олмон дастгир шуд. Ӯ бо Франко А ё Франко Албрехт, тавре баъзе расонаҳо номи ӯро пурра навиштаанд, дар пойгоҳи низомии наздик ба шаҳри Страсбурги Фаронса хизмат мекард. Франко Албрехт 26 апрел боздошт шуд. Дар рӯйхати ба истилоҳ ҳадафҳои ин се нафар собиқ президенти Олмон Йоахим Гаук ва вазири адлия Ҳейко Маас шомил буданд. Гурӯҳи муттаҳам ин сиёсатмадоронро пуштибони сиёсати вуруди муҳоҷирону хориҷиён ба Олмон мешуморад. Ин қазия, ки мақомот онро аҷибу ғариб арзёбӣ мекунанд, нигарониро дар робита ба бурӯзи ростҳои тундрав дар миёни низомиёни Олмон ба бор овардааст. Аммо раҳбари Бундесвер Фолкер Вукер гуфт, ҳеҷ аломате вуҷуд надорад, ки ин гуна ақидаҳо дар нерӯҳои низомӣ ба шакли густарда мавҷуд бошад.